ассалому алайкум ҳамҷорони азиз аъзоини гурӯҳи ангурӯ ва боғ. имрӯз 16 апрели соли 2024 мебошад. қарор дорам дар назди буттаи ангури велес. ин ангур пайванди баҳори соли гузашта мебошад. ана ҳаминҷо пайванд кардагӣ будам. таги ин ҷавс мебошад, ҷавси маҳаллӣ ва болош велес. ва бинед дар соли гузашта ҳам қадар давида омада, имсол бинед чӣ хел мебандад. дар ҳар як навдааш сетаги анам хел хуша дорад. сетаги хуша дорад. агар мо ин хушаҳоро сарбораашро дуруст накунем, ин ангур худашро бой метиҳад, мекушад. ина бинед, якта, дута, якта, дута, сета, якта, дута, сета, якта, дута, сета. Сета басаги аст ва бовар кунед, ҳар хушаи ин 3 кило 4 кило мешавад. агар мо инро набурем, ягон навдаи ангур ҳеҷ вақт 5 кило 6 кило ангурро зӯраш намерасад. барои ҳамаи мо бояд инро сарбораашро дуруст кунем. ман мебинам, мана ҳамин дута дорадам. якташро мо бояд канда партоем. анакун ин навда қуввати давидан мекунад. ҳаминро ҳам мо бо ҳоли баъд аз гулф омадан нимашро бурида мепартоем. агар нима имро набурам, агар ин 3-4 кило мешавад. мебием инҷа, ана инро мебурем, мепартоем. ана инро, ана якта хуша мондем. инро ҳам ҳамашро бурида мепартоем. хушаи майдаҳак мемонем, нимашро мебурем, мепартоем. мебием инҷа, ина бинед чӣ қадар бисёр бастагӣ аст. канда мепартоем. ин тараф мебиёем, ана ин тараф мебиёем, инро аинҷаш мебурем. инам аинҷаш нимашро мебурам ман. ин тараф мебиёем, ана дута хуша. ана ин хушаро ман бурида мепартоям. ва ҳамин хел ҳамҷорони азиз, мо хушаҳои зиёдиро канда мепартоем. ин сета басасе майдаҳак. яъне ин мо набояд дили мо сӯзад. дили мо сӯзад, агар ангура мо ҷазир мекунем ва дили мо сӯхт, ҳичӣ намегирем донистамонед. ва инашро мебинем. инашам мана инҷа, ана инҷа мегирем. инашром кам мекунем. хулоси гап ҳама амиро ман хел кам мекунам. ана мебинед, инашро бинед сета. бинед ман чӣ хел мебурам, оли бераҳмона. ана якташро мондем. ҳаминро ҳам бошад, бо як кам дигарашро ҳам мегирем. ана якта мондем. ана ин буд. ва поинро нигоҳ кунед, чӣ қадар ман буридам. ҳоли ман бо бисёртар мебурам. мана ин дар пеши мо мондааст. дид, мана ина бинед. ҳоли бо ин навда дароз шуда бо мебандад ва мо бо кам мекунем. ана ҳамҷорони азиз, ана ин буд. ба ана инашро ҳам мекунем. ин буд мармировка. сарбории ангурро дуруст кардам. буттаи ангурро сарбораашро зиёд. ана инашам бинед. ина ҷамъ дорад, сета доштааст. ана инам мегирем. инро меканем, мепартоем ва инро меканем, мепартоем. дар инҷа монд якта дига. дидед? ҳамҷорони азиз, ин коре ки ман мекунам дар ангури, ҳама ангуре ки зиёда аз 2 хуша мебандад, кардан дар кор, 1 хуша мондан дар кор. ба ғайр аз кишмишҳои маҳаллӣ майдача хуша мекунанд, ку 300-400 грамм ва ё ба ҳазур дута сетаро мекашвок мекунанд, чунки ангур то 1-1.5 кило 2 килоро мебардорад. зиёдаш аллакай вазмин мебиёяд барои ангур. ана дигар масала мегирем. ана ин велес, инро, шоҳонаро
همخیل خمتو کده سربریش رو درست کنه در کور اگر نکنید از درخت میمونید. درخت خودش رو بوی میتید. همدوران عزیز در پناه خدا باشید، با گروه انگور و باغ باشید.